аввалан салому дуруди бепоём ба тамоми тамошобиёне ки айни ҳол моро тамошо доранд. ростӣ дар ин бора намехостам суҳбат кунам, вале баъди воқеае ки дирӯз шуд, мехоҳам каме ҳам бошад ба шумо якду сухан бигӯям. рӯзҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамаи хабарҳо дар бораи қимат шудани нархҳо аст. На танҳо шабакаҳои иҷтимоӣ, мо худ низ медонем ки нархҳо қимат шудааст дар бозору дар мағозаҳо дигару дигар. як сухане доштам ки як ронандае шикоят мекард ки орд қимат шудааст. орд 250 сомон шудааст. вале дирӯз вақте ки ба хона меомадам, ба таксиҳо, ба ронандаҳои таксӣ назора кардам ки нархи ҳамаи таксиҳо қимат. хуб, агар ки ордфурӯш беномус бошаду қимат карда бошад, пас худи таксист чӣ? вале ин ба таксиҳои дохили шаҳр дахл надорад, ба ширкатҳои таксие ки дар дохили шаҳр ҳастанд, ба таксиҳои шахсие ки ба ноҳияҳои дурдасти ҷумҳурӣ мусофир мекашанд, ба онҳо дахл дорад. вақте ки омадам дидам ки нархи таксие ки ба худам лозим буд қимат, дигар таксиҳоро низ пурсидам ки ҳамаи таксиҳо 10-15 сомон аз нархи пешинаи худ фарқ доштанд. инчунин дирӯз дар интернет хондам ки нархи таксиҳои хуҷа низ ба 200-250 сомон расидааст. охир ин айби худи мост ки нарх қимат мешавад. нархи таксиҳо ҳам қимат. хуб, онҳое ки мегӯяд ки нархи орд қимат аст, пас чаро худатон нархи таксиро баланд мекунед? ва боз онҳое ки мегӯяд ки нархи таксӣ қимат аст, пас чаро худатон дар дорухонаҳоятон нархи спирту хуб ниқобу дигарҳоро баланд мекунед? ин як чархофалак аст, яъне ки картошкафурӯш картошкаро қимат кард, таксияш бошад мегӯяд ки барои харидани картошка ман ҳам бояд нархи таксии худро баланд кунам. ва дорухфурӯшаш бошад мегӯяд ки барои дар таксӣ нишаста ба хона рафтан бояд нархи дору қимат кунам. хуб, дар ин ҷо касе гунаҳгор нест, худи мо гунаҳгорем. худи мо сабаб мешавем ки қимат мешавад ҳамаи чӣ. чӣ хеле ки мегӯянд пеш аз айби касеро ҷустан, як бор ба гиребони худамон назар кунем, як бор гиребони худамонро бӯй кунем. аз тарафи дигар, масъалаи дуюм, ин ба таҳлука афтодани мардум. яъне чаро қимат мешавад нарх? вақте ки мардум ҷамъ омада ба харидани орд шурӯъ мекунанд, ана ҳамон вақт баъд қимат мешавад. бале ман ҳам агар тоҷир бошам, вақте ки бинам ки моли ман харидор зиёд дораду мол тамом шуда истодааст, нархро қимат мекунам ҳар қадаре ки хоҳам. медонам ки мехарам. ин ҷо гуноҳи харидор аст ку ба ҷои 1 лимча 10 лимча мехарад. дидем ки одамое ки 10 лимча 15 лимча хариданд, чӣ тавр ордҳояшон дар тари лой монд. агар дар ризқу насиб ки набошад, садҳо лимча низ харем, хӯрда наметавонем. намерасад ба хӯрданаш, яъне ки вақт намерасад ё як мушкилие мешавад. айби дигаронро мебинем, айби дигаронро мекобем, ба гуфтае ки дар даст чӯбчаҳое дорем ки қафои якдигарро кофта меистем, вале як бор айби худамонро нигоҳ намекунем. бовар кунед, дар ин рӯзҳое ки ин қадар душвор аст, дар ин рӯзҳое ки тақрибан ёфтани маблағ душвор аст, худамон нархи ба худ лозимаро қимат мекунем. худамон аз ноҳияҳои дурдаст дар пойтахт мехонанд. ва вақте ки таътил шуд, бояд ки донишҷӯҳо аз пойтахт ба хонаҳои худ баргарданд. вале чӣ тавр бо он нархи таксиҳо бармегарданд? чӣ хел буданд нафароне ки бо чашми худ дидем ки чӣ тавр як таксӣ буд, як ронанда, як мошине ки ба як ноҳия сафар мекард. одам бисёр хуб қимат, майлаш қимат. вақте ки мегӯянд ки биё ақаллан 5 сомонӣ арзон кун равем,
боз чӣ мегӯянд? Катагӣ карда барои ман дар кор нестами, дар одам ки наёфтам, ҳамеша ҳамиҷа хоб мекунам, саҳар мерам. аз тарафи дигар қимат шудани нарх на танҳо дар ватани мо, балки дар давлатҳои абарқудрат низ нархҳо қимат шудаанд. ин ҷои ба таҳлука афтодан надорад. хусусан ман худам дар хабарҳо дидам. русия, амрико, туркия, эрон худ хондам ки нархҳо дар он ҷо ҳам қимат аст. яъне коре карда намешавад, чунки сабабгори ҳамааш худамон ҳастем. як қиссае шунида будам аз имоми аъзам. вақте кӯдакеро пешаш меоранд, мегӯянд ки мо ҳамин қадар ба кӯдак мегӯем ки ширинӣ нахӯрад, ба ӯ зарар дорад, вале ӯ мехӯрад. ва аз имоми аъзам хоҳиш мекунанд ки шумо гӯед, то ин ки гапи шуморо рад накарда бале гӯяд. имоми аъзам дар ҷавоб мегӯяд ки баред ва 40 рӯз пас биёред. кӯдакро мебаранд, 40 рӯз пас меоранд. имоми аъзам ба як сухане ки фарзандам ширинӣ ба ту зарар дорад, нахӯр гуфтанд, дигар кӯдак намехӯрад. вақте ки падару модараш пурсон мешаванд ки ҳамин қадар сухан ки будааст, барои чи 40 рӯз моро интизор кардед, ё ин ки 40 рӯз корро ба қафо парохтед. имоми аъзам дар ҷавоб мегӯяд ки ман 40 рӯз худам аз ширинӣ хӯрдан даст кашидам, то ин ки ба фарзанди шумо бигӯям ки ширинӣ нахӯр. яъне вақте ки кореро карданӣ мешавем, кореро ба касе тавсия доданӣ мешавем, бояд худамон низ аз ӯ даст бикашем. нархро ки арзон карданед, нархи қимати як маҳсулот намехоҳед қиматшавии нархи як маҳсулотро, шумо низ хизматрасонии худро қимат накунед. ҳолон ки дирҳам ҳам бошад, нархи газу сӯзишвориҳои дигар арзон шудааст. бояд аввал як бор ба худамон нигоҳ кунем, айби худамонро кобем, пас ба дигарон сухане гӯем. хуб ин беморӣ ҳам ки аз ҷониби худованд аст, иншоалло чӣ тавре ки худо худ фиристодааст боз мегирад. танҳо мо бояд дар ин даврон, яъне ки дар замони ҳамин паҳншавии вирус, худро эҳтиёт кунем, ба таҳлука наафтем, ба бисёр хабарҳои дурӯғе ки ин рӯзҳо паҳн мешавад бовар накунем. бовар кунед, дар сомонаҳои иҷтимоӣ баъзан хабарҳое паҳн мешаванд ки ба бовар карданашон ақли инсон рост намеояд. бале ҳастанд хабарҳои рост ҳастанд, вале тақрибан 60% хабарҳо бар дурӯғ. ҳамон нафароне ки хабар паҳн мекунед, аз шумо хоҳиш, агар бошад ҳамон чи ҳам бошад, яъне ки ҳамон хабар рост ҳам бошад, воҳима кардан он хабарро нанависед. воҳима карда менависед, мардум дар тарс меафтанд, дар таҳлука меафтанд. иншоаллоҳ ки ба зудӣ ин вирусро худованд аз болои ватани мо, аз болои тамоми мусалмонон ва аз болои тамоми дунё бигирад. ва дар охир боз мегӯям ки худро эҳтиёт кунед, эҳтиёт кунед, эҳтиёт. ба ҷойҳои ҷамъиятӣ бисёр набароед. ҳама вақт бо ниқоб гардед, яъне дастони худро бо спирт шӯед, яъне тоза кунед. тавре ки гуфтанд, эҳтиёт ними ҳаёт. дар паноҳи худо бошед.